ба қисмати дуюми бозии дастаҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва Душанбе 83 шаҳри Душанбе бармегардем. Баъди нимаи аввал ҳисоб 3-1 ба нафи дастаи Равшан аст ва мебинем ки акнун дастаҳо дар қисмати дуюм бозиро оғоз карданд ва мо имконият дорем ки бори дигар ба ҳайатҳои ҳарду даста назар андозем. Албатта дар нимаи аввал фурсат нашуд ки бароятон ман ҳайатҳои эҳтиётии дастаҳоро иброз намоям ва шуморо бо ҳайатҳои эҳтиётӣ шинос намоям. Ҳоло худе бозӣ вайрон карда мешавад бар муқобили Лук Лионел ва ин вазъияти стандартӣ як имконияти тоҷои хуб ҳам ҳаст барои дастаи Душанбе 83 дар қисмати дуюми бозӣ дар дақиқаҳои аввали он ки дигар бора ба бозӣ ба таври пурра баргарданд футболбозони ин даста. Азам Муродов дар назди тӯб қарор дорад таҳти шумораи 12. ҳамзамон бозигари дигар ҳам аст ва мебинем ки ки зарба мезанад аз ин навқеъ. Акрам Қурбонов ҳамзамон онҷо қарор дорад дар як масофаи муайян, вале бар сурат фикр мекунам Азам Муродов зарба хоҳад зад. девори дифоӣ бо иштироки қоматбаландони дастаи Равшан созмон дода шудааст. довари марказ садои штакашро баланд мекунад. Зарба дар иҷрои Азам ва бартараф шуд ин ҳолат. Зарбаи такрорӣ ростҷониби дастони дарвозабон меравад ин зарба. Рустам Ризоев тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. рақобат дар маркази майдон. мо ба ҳаятҳо таваҷҷӯҳ накардем дар нимаи дуюм. ҳайати дастаи Душанбе 83. аввалин баргаи зард аз ҷониби довари марказ Гулмуроди Саъдулло нишон дода мешавад. он ба Саидхони Амрулхон муаллифи голи якум дар ин дидор нишон дода шуд. ҳайати дастаи Душанбе 83 Азим Қараев, Иззат Рӯзиев, Явис Парурант, легионери даста Азам Муродов, Далер Имомназаров, Меҳроб Азимов, Колинс Эдуине, Акрам Қурбонов, Парвиз Ҳамидов муаллифи голи ягонаи дастаи Душанбе 83 аст ин футболбоз Асамоа Бенҷамин ва Лук Лионел. акнун ба дастаи Равшан назар хоҳем кард. Рустам Ризоев, Ҳасан Рустамов, Музаффар Назаров, Далер Шомуродов, Довуд Розиқов, Зокир Абдулхайров, Сафар Каримов, Саидхони Амрухон, Амирҷони Фаррухзод, Наврӯз Рустамов ва Далер Чолов. Наврӯз Рустамов талош мекунад барои ба даст овардани тӯб. Умуман Наврӯз яке аз муаллифони гол дар қисмати якуми бозӣ аст. голҳоро аз дастаи Равшан Саидхони Амрухон, Наврӯз Рустамов ва ҳамзамон як футболбози хатти дифоъ аз зарбаи 11 метраи ин Далер Шомуродов буд ки зада буданд. аввалин имконият барои ҳарду даста ҳам буд. ин имконият дар нимаи аввал ва мебинем ки Колинс ба тӯб расида натавонист. худе бозӣ вайрон нашудааст. Далер Чолов метавонад ҳуҷуми навбатии дастаи Равшанро бо суръати баланд идома бидиҳад. Наврӯз Рустамов тӯбро аз даст дод. Явис пази ӯ ба канор. Парвиз Ҳамидов он қадар паси хуб надод дар ин лаҳза барои Эдуине. Колинс ва тӯб аз майдон берун шуд. дарвозабон Рустам Ризоев аз пой афтидааст ва ҳоло бидуни кӯмаки духтур наметавонад ин дарвозабон бозиро идома бидиҳад. ёдовар мешавем ки бозии аввали даври нимниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон аст миёни дастаҳои Равшан ва Душанбе 83 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ва бозии дигар дар ин давр миёни дастаҳои Кӯктош ва хуб клуби марказии варзиши Артиш баргузор хоҳад гашт каме баъд.
дарвозабон ба по бармехезад ва бозиро идома хоҳад дод. зарбаи навбатӣ ба дохили дарвозаи ҷаримагоҳи дастаи Равшан буд, бартараф шуд боз ҳамин ҳолат. идома меёбад кӯшишҳои футболбозони дастаи Равшан. Далер Чолов бо тӯб қарор дорад. Наврӯз аллакай дар маркази хати ҳамла кӯшиш кард ки мавқеи худро дурусттар ишғол намояд ва муваффақ ҳам шуд. идомаи ҳуҷуми дастаи Равшанро мебинем ки то куҷо хавфнок мешавад барои дастаи рақиб. зарба ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон берун шуд. шуруъ аз 21 феврал то ҳол бозиҳои ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии он идома дорад. аввалан марҳилаи гурӯҳӣ буд ки 8 даста дар он иштирок карданд. Равшан ва Душанбе 83 ҳам дастаҳое буданд ки аз он 8 даста ба ҳисоб мерафтанд ва дар гурӯҳҳои Аву Б рақобат карданд бар муқобили рақибони худ. ҳоло ҳуҷуми навбатии Душанбе 83 бозам бе натиҷа ин ҳолат ҷанбаст мегардад. хуб, баъди баргузории се бозигӣ дар марҳилаи гурӯҳӣ, дар марҳилаи ниҳоӣ дастаҳо аз гурӯҳҳои худ, яке аз зинаи дуюм, Душанбе 83 аз зинаи дуюм аз гурӯҳи А ва Равшан аз зинаи аввали гурӯҳи Б ба даври нимниҳоӣ рохат гирифтанд ва ҳоло барои рохати аввали бозии финалӣ дастаҳо миёни ҳам рақобат карда истоданд. дар нимаи дуюм то ҳол мо аз тарафи футболбозони Равшан фаъолиро намебинем дар хати ҳамла. онҳо танҳо талош доранд ки вазъиятҳои стандартии рақибро аз байн баранд ва иҷоза надиҳанд ки футболбозони Душанбе 83 аз ин имкониятҳо хуб истифода кунанд. зарбаи кунҷӣ иҷро карда мешавад. тӯб ба дохили ҷаримагоҳ равон карда шуд ва бозам аз тарафи ҳиматгар таҳти шумораи 5 Далер Шомуродов тӯб аз майдон берун карда мешавад. зарбаи кунҷии такрорӣ имконият аст барои футболбозони Душанбе 83, аммо чун ҳама бозигарони дастаи Равшан дар назди дарвозаи худ қарор доранд, онҳо муваффақтар ҳастанд дар ин мавқеъ то ин ки ин ҳолатро бартараф кунанд. Наврӯз Рустамов пас дод ба канор ва акнун аз хати дифоъ берун ҳам омаданд футболбозони Равшан. Амирҷони Фаррухзод ҳоло аз канор кӯшиш мекунад ки фишори дастаашро бештар кунад барои ба даст овардани тӯб ва муваффақ ҳам мешаванд футболбозони дастаи Равшан дар ҳамин мавқеъ. аммо набубинед онҳо натавонистанд ки ҳуҷумро идома бидиҳанд. ин навбат ҳолати офсайд нест. имконият барои Лук Лионел. зарбаи ӯ ва дарвозабон Рустам Ризоев ин ҳолатро бартараф кард. бубинед чӣ тавр имконияти хуб буд барои Лук Лионел ки пас бидиҳад ба Эдуин Коллинс, аммо худи ӯ зарба зад дар ин ҳолат ва зарбаи задааш рост ҷониби дастони дарвозабон рафт. зарбаи кунҷӣ иҷро карда мешавад. имконияти худро бозам ҷӯё мешаванд футболбозони Душанбе 83. имконият аст барои партоб кардан. зарба ҳам зада шуд ба дохили ҷаримагоҳ. Рустам Ризоев аввалин шуда баъди зарбаи Далер Имомназаров ба тӯб соҳиб шуд. агар ҳамин гунае ки бозӣ карда истоданд футболбозони Душанбе 83 бозиро идома бидиҳанд, ман боварӣ дорам ки онҳо ба задани гол ҳатман даст хоҳанд ёфт дар қисмати дуюм ва ин ҳисоби 3-1 наметавонад як ҳисобе бошад ки дастаи Душанбе 83-ро то ҷои ноумед ҳам карда бошад аллакай дар миёнаи бозӣ. ва бахусус мо ин чизро эҳсос карда истодаем. ҳоло зарбаи кунҷии навбатӣ бозам барои футболбозони Душанбе 83 ба миён меояд. он қадар паёмади хубе надорад ин ҳама зарбаҳои кунҷии пай дар пай. эҳсос карда истодаем ки Тоир Муъминов дар танаффус бо шогирдони худ рафти бозиро муҳокима карданд ва
намедонам чӣ суханҳое гуфта бошад ба шогирдонаш. Тоир Муъминов ки ин гуна фаъол шуданд дар оғози нимаи дуюм. Имконияти навбатии футболбозони Душанбе 83 бозам аз байн бурда мешавад ва акнун аксул ҳуҷуми дастаи Равшанро мебинем. идома меёбад ҳамла. 4 нафар дар хати ҳуҷум ҳастанд. Фурсат аст. Наврӯз бо тӯб қарор дорад. На, мазорат, ин бозигари дигар аст. Сафар ва пас ба марказ. Зарба! Тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. метавонист Ҳасан Рустамов нуқтаи ниҳоиро ҳатто аллакай гузорад ва бо задани голи чорум ғалабаи дасташро таъмин кунад дар ин дидор. Аммо зарбаи каме аз дарвоза дуртар аз майдон берун шуд. Сафар Каримов бисёр хуб бозӣ кард дар ҳамон вазъият. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Душанбе 83 Эдуин Коллинс дар рақобат бо Музаффар Назаров натавонист муваффақ шавад дар нигоҳдошти тӯб ва тӯбро аз даст дод. Далер Имом Назаров аз аут тӯбро ба бозӣ ворид менамояд. Азам Муродов чанд ҳаракати фиребо анҷом дод ва бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зарбаи ҷаримавии навбатӣ бозам барои футболбозони Душанбе 83 аст. ва инҷо ки аз ин зарба истифода хоҳад кард? ду нафар дар назди тӯб ҳастанд. Далер Имом Назаров ва Явис. зарбаи Явис ба дохили ҷарима. Гол, зарба бо сар ва голам аст инҷо. Аммо офсайд, офсайд. Байрақшаи довар аз каме қабл боло буд. агар зарбаи якум ба дарвоза ворид мешуд, дарвозабон Рустам Ризоев онро баргардонида наметавонист, довар голро ҳисоб мекард. вале зарбаи такрорие ки аз тарафи футболбози дигари дастаи Душанбе 83 зада шуд, аллакай дар ҳолате буд ки ин бозигар дар хати офсайд қарор дошт ва қабл аз оне ки тӯб ба дарвоза ворид шавад, довар байрақчаашро боло карда буд. умуман ҳисоб бетағйир боқӣ мемонад ва ба ҳуҷум мераванд футболбозони дастаи Равшан. Амирҷони Фаррухзод талош карда, аммо ба тӯб соҳиб гашта натавонист. дар нимаи дуюм бозии дастаи Душанбе 83 тамоман фарқ кунанда аст. Гулмуроди Саъдулло довари марказ садои штаки худро баланд кард, чаро ки онҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. ва ҳоло аз пой Сафар Каримов афтодааст. албатта ин ҳолатро ки баъди садои штаки довар ба миён омад, яъне бархурди ӯ ва футболбози Душанбе 83, довари марказ бо кӯмакдовар машварат мекунад ва муайян месозад ки чӣ ҳолате буд ва чӣ гуна бояд баҳо бидиҳад онро. довар ба майдон бармегардад ва баргаи зардро ба футболбози Душанбе 83 нишон медиҳад. бале, ба легионери даста. таҳти шумораи 5 Бенжамин Асамоа. Асамоа дар як бархурд бо футболбози Равшан қоидаи бозиро вайрон кард, дар ҳоле ки садои штаки довар аллакай баланд шуда буд ва то ҷое ин гуна ғалаткории ӯ сабаб шуд ки довар ба ӯ корти зард нишон бидиҳад. дар ин вазъияте ки бозам зарбаи ҷаримавӣ аст, мебинем ки ҳатто тӯб дар нимаи майдони Душанбе 83 аст, аммо 5-6 нафар аз ин даста дар хати ҳуҷум мераванду қарор мегиранд то ин ки бо анҷом додани зарба онҳо дар нимаи майдони рақиб ба тӯб соҳиб шаванд ва ҳуҷуми дастаро идома бидиҳанд. баъди чанде аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб ворид карда мешавад. ман ба ҳайати эҳтиётии ин даста назар хоҳам кард. имрӯз 7 нафар бозигар дар ҳайати эҳтиётии дастаи Равшан қарор доранд. бахусус ҳоло таҳти шумораи 6 ҳимоятгар Сайдамири Сайдаҳмад ба бозӣ хоҳад омад. ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрои бозигарони Равшан ва Наврӯз Рустамов ба тӯб расида наметавонад дар ин ҳолат.
در برابر سیدامیر سید احمد که حمایتگر است، همزمان نجمیدین شمسیدینوف محافظتگر دیگر در هیئت احتیاطی است و در خط نیم حمایت دو بازیگر سیاوش نظیرمدوف و شرف سعیدوف هستند و دو بازیگر دیگر در خط حمله است. من در همه موقع‌های میدان دو فوتبال بازی دارد. سرمربی دسته روشنی شهری کلوب غیرت میراحمدوف و حملگران این اولا شودی مرودوف و دیگر نکروز گادویف هستند که در ادامه این دیدار فکر میکنم اونها یکشون باید به بازی وارد شوند. نو بس از اون که خط هجومی دسته روشن در قسمت اول بسیار یک بازی نتیجه آور رو هم نشان داد و 3 گل هم زد به طوری دروازه رقیب. هجوم نوبتی دسته دوشنبه 83 از کانور، از کانوری راست ادامه می‌یابد. پس به مرکز جریمه گاه امکانیت برای لیونل، ضربه یو و باز هم افساید. این الکی نمیدونم هزارمین افساید بود برای دسته دوشنبه 83. تغییرات الکی وارد کرده می شود در هیئت دسته روشن. رقم 6 از هیئت احتیاطی سیدامیر سید احمد با بازی می آید و مؤلف گل اولین این دیدار از میدان گرفته می شود تحت رقم 20 سیدخانی همراخون. برخوردی سیدخانی همراخون تا جای با مخلصانی دسته روشن که شمارهشان خیلی کم است عموما دیده می شود و سیدامیر سید احمد بازی رو ادامه خواهد داد. اساموا توپ را از دست می‌دهد اما حمایتگر دیگر ایزد روزیف این حالت رو برطرف کرد. اوت به نفع دسته دوشنبه 83. توپ را از دست می‌دهند فوتبال بازون کبودپوش. مراتب دیگر تلاش میکنند برای ادامه دادن حمله. فرصت است حتی برای با پای چپ ضربه زدن اما دلیر امام نظرов از امکانیت خود استفاده نکرد و بعدا او خود بازی رو ویران هم کرد. بازم بازیگر دیگر آماده شده است از هیئت احتیاطی دسته روشنی شهری کلوب و میبینیم که سرمربی این دسته توجه در حال بندشه دیگر کردن رفتی بازی دسته خود می شود و ما در نیمه دیوم اصلا فعال این دسته رو نمیبینیم. این تو یک جای تاکتیک انتخاب کرده خود سرمربی هم است که با حساب 3 بر 1 اونها پیشرفتند و برای اونها گل مهم نیست اونقدر که مهم است خط حمایت رو محافظت کردن. هجوم نوبتی دوشنبه 83 و ضربه کنجی، بازم ضربه کنجی برای فوتبال بازون دوشنبه 83 به میان میآید از هیئت احتیاطی تحت رقم 8 شرف سعیدوف و بازی خواهد آمد. نیم حمایتگر و تحت شماره 9 نیم حمایتگر ظهیر عبدالخیرов از بازی گرفته می شود. ظهیر عبدالخیرov در این دیدار گرچند گل نزد اما او همچنین یک نیم حمایتگر در تامین کردن حملگران با توپ نقش مهم داشت. هجوم نوبتی فوتبال بازون دوشنبه 83 و ضربه انجام داده محافظتگری این دسته از بالای دروازه روشن از میدان بیرون شد. ایزد روزیف ضربه زد تحت شماره 25 خیلی نزدیک بود به دروازه اما بازم خوب از میدان بیرون شد. 7 نفر از دسته دوشنبه 83 در قسمت میدانی روشن کلوب فشار میارن به این دسته.
осеб мебинад инҷо бозигари дастаи равшан. таҳти шумораи 19 ҳимоятгар Довуд Рӯзиқов. Довуд Рӯзиқов дар қисмати якуми бозӣ он қадар фаъол набуд ва ҳоло корти зард нишон дода мешавад ба футболбози дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ба хотири вайрон шудани қоидаи бозӣ, вайрон кардани қоидаи бозӣ. ин Далер Чолов буд. Асамоа паси ӯ ба канор. тӯбрабои футболбозони дастаи равшан ва ҳуҷуми навбатиро мебинем дар иҷрои бозигарони ин даста. пас ба ҷаримагӯ зарба ва Наврӯз ба задани гол даст меёбад. голи дуюм барои Наврӯз Рустамов аст дар ин дидор ва ҳисоб 4-1 мешавад. ин то як андоза барои футболбозони дастаи Душанбе 83 аламовар ҳам ҳаст ки дар нимаи дуюм аз оғоз то ҳол қариб бештар аз 25 дақиқа онҳо дар ҳуҷум буданд. пайваста зарба мезаданд, аз зарбаи кунҷӣ истифода кардан мехостанд, аммо як ҳуҷуми ҷавобии дастаи равшан ба гол анҷом ёфт ва хуб ҳисоб 4-1 мешавад. акнун баъди ин гол футболбозони дастаи Душанбе 83 мебинем ки дар хати дифоъ қарор гирифта истоданд. ба ҳуҷум мегузаранд футболбозони равшан. бори дигар баъди задани гол имконият барои зарба задан аст аз масофаи дур, аммо инҷо қарори дигар баровард ҳимоятгар Ҳасан Рустамов ва пас дод ба канор. мебинем ҳуҷуми дастаи равшанро. пас ба маркази ҷаримагӯ буд ва зарбаам зада мешавад. ҳоло Наврӯз Рустамов бори дигар талош мекунад, аммо ӯ дар ин вазъият муваффақ нашуд то ин ки зарбаро рост равон кунад ҷониби дароза. аксул ҳуҷуми дастаи Душанбе 83 Лук Лионел ва ту баъди расиш ба сари ӯ аз майдон берун мешавад. дарозабон Рустам Ризоев то як андоза вазъияти нохуберо дар худ эҳсос карда истодааст ва худро нохуб эҳсос мекунад ин дарозабон. зарбаи кунҷӣ аст инҷо. бале ту баъди расиш ба дарозабон аз майдон берун шудааст ва ҳоло ту ба ҷаримагоҳ равон карда мешавад. бубинед футболбозони равшан ҳатто дар ин гуна ҳолат аслан фикри ба ҳуҷум гузаштанро намекунанд, чаро ки онҳо бо ҳисоби 4-1 пешсафанд. бозам маротибаи дигар дарозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. ба ҳуҷум мераванд футболбозони равшан. пас ба ҷаримагӯ ва чӣ тавр зебо зарба мезанад дар ин ҳолат. хуб футболбози дастаи равшан баъди пасе ки аз тарафи Амирҷони Фаррухзод анҷом дода шуд. бозам футболбози сеюм аз дастаи равшан аз ҳайати эҳтиётӣ омода шуда барои ба бозӣ омадан. таҳти шумораи 14 ин ҳам муҳофизатгар аст Наҷмиддин Шамсиддинов ва акнун дар ҳолате ки ҳисоб 4-1 ба нафи дастаи равшан аст, сармураббӣ охирин ҳимоятгарро аз ҳайати захиравӣ ба бозӣ меорад то ин ки ин бартариро нигоҳ дорад
дар сурате ки гол сар надиҳад ба тури дарвозаи худ. таҳти рақами 19 аз майдон гирифта шуд Довуд Рузиқов ва ба ҷои ӯ ба бозӣ омад Наҷмиддин Шамсиддинов. ҳамчунин бозигар аз ҳайати эҳтиётии дастаи душанбе 83 омода шудааст ва Тоер Муминов оло ба Фарҳод Қусимов фаҳмонда истодааст ки баъди ба бозӣ омаданаш чӣ тавр бозиро идома бидиҳад. ду бозигар аллакай омода шуданд ва мо ба ҳайати захиравии дастаи душанбе 83 назар наандохтем дар нимаи дуюм, ё ин ки ман барои шумо хуб маълумоте надодам. се ҳамлагар дар ҳайати эҳтиётӣ аст ва ҳоло мебинем ки таҳти рақами 15 Дану Эдмон омода шуда барои ба бозӣ омадан. фикр мекунам Лук Лионел рӯи васт хоҳад кард ин футболбоз. зарбаи кунҷии навбатӣ бозам барои футболбозони душанбе 83 ба миён меояд ва довари марказ аввалан иҷоза медиҳад ки тағйиротҳо дар ҳайати дастаи душанбе 83 ворид карда шавад. таҳти шумораи 14 аз бозӣ гирифта мешавад Акрам Қурбонов ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 15 таҳти рақами 7 ба майдон меояд Фарҳод Қосимов. ҳамзамон як тағйироти дигар шуд. таҳти рақами 15 хуб ба майдон омад аз ҳайати эҳтиётӣ Дану Эдмон ва аз бозӣ рақами 19 гирифта шуд. таҳти шумораи 19 ҳамлагар Эдуане Коллинс буд. ман интизор доштам ки на Эдуане Коллинс балки Лук Лионел гирифта мешавад аз бозӣ, аммо на. футболбозони дастаи Равшан бисёр боварӣ тӯбро дар ихтиёри худ доранд. Фаррухзод паси ӯ ба ҷаримагӯ зарба ва бозигаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омада буд ҳоло зарба мезанад ҳимоятгар Наҷмиддин Шамсиддинов ва бозам фишори футболбозони Равшан эҳсос мешавад. Далер Чолов тӯбро аз рақиб мерабояд инҷо. аут ба нафи дастаи Равшан. Амирҷони Фаррухзод дар қисмати аввал ҳам ва ҳоло дар нимаи дуюм ҳам воқеан фаъол аст. ин бозигар то ҷое тавониста истодааст ки бартари дастаи худро маҳз аз канори рост дар ҳуҷумҳо таъмин намояд. тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан бори дигар ворид шуд. таҳти рақами 11 аз захира ба майдон омад ҳамлагар Шодӣ Муродов ва рақами 17 аз бозӣ гирифта шуд бозигар Наврӯз Рустамов, муаллифи 2 гол дар ин дидор. ҳуҷуми навбатии дастаи Равшан бозам идома меёбад. Амирҷони Фаррухзод тӯбро дар ихтиёри ҳамдастаҳояш нигоҳ дошта тавонист. имконият барои зарба задан ҷониби дарвоза ҳаст ва худи Амирҷон ва як ҳаракати дарвозабон сабаб мешавад ки тӯб аз майдон берун гардад. Наврӯз Рустамов бо футболбозони ҳайати эҳтиётӣ наменишинад. муаллифи 2 гол ва ӯ як бора ба хонаи либосивазкунӣ меравад. баъди ин бозӣ акнун дар финал ҳамчун дастаи аввали иштироккунанда дар бозии финалӣ дастаи Равшани Кулоб интизор хоҳад шуд рақиби худро. ҳуҷуми дастаи душанбе 83 имконият аст пас ба дохили ҷаримагӯҳ ва
ҳимоятгар музаффар назаров тӯбро аз майдон зада берун кард. бозам зарбаи кунҷӣ дар қисмати дуюм наздики 10 зарбаи кунҷӣ доштанд футболбозони душанбе 83, аммо аз ягон тоён истифода карда натавонистанд то ин дам. зарба ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон рустам ризоев тӯбро аз назди дарвозааш зада дур мекунад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зарба ба дохили ҷаримагоҳ бозам дарвозабон ба тӯб расид ва бубинед аз чӣ гуна имконият истифода намекунанд футболбозони душанбе 83. инҷо ҳамчунин офсайд буд. довар байрақчаи худро боло карда буд. рақобат дар маркази майдон. ҳамлаи дастаи равшан идома хоҳад ёфт. шодӣ муродов аз ҳайати эҳтиётӣ чанде пеш ба бозӣ омада буд. кӯшиш кард ки ҳуҷуми дастаашро идома бидиҳад, аммо муваффақ нашуд. бозам офсайд. бозам Лук Коллинс. ин футбол боз бояд футболро тарк кунад. аслан аз 12-13 имконият ҳадиақал дар як тоён мавқеашро дуруст интихоб накард ин бозигар Лук Лионел, ҳамлагари дастаи душанбе 83, то ин ки ҳуҷуми дастаашро хуб созмон бидиҳад. мо ёдовар мешавем ки дастаи душанбе 83 мавсими ҷадидро дар лигаи олии мамлакат хоҳад гузаронд ва имрӯз ман ҳоло имконият надорам ки бароятон маълумот бидиҳам ки натиҷаи қуръакашӣ чӣ шуд, аммо имрӯз яъне санаи 28 феврал қуръакашӣ барои муайян шудани бозиҳо дар лигаи олии мамлакат баргузор гардид. бисёр ҳам ҳолати хавфнок барои дарвозабон ва хуб ин вазъиятро Рустам Ризоев бартараф карда тавонист баъди зарбаи задаи Эдмонд Дану. зарбаи кунҷӣ Явис аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ ворид хоҳад кард. зарбаи ӯ шодӣ муродов. тӯбро аз даст доданд футболбозони равшан, аммо аз имкониятҳои худ ҳеҷ наметавонанд истифода баранд футболбозони душанбе 83. албатта боз сабаби хелеам фаъол будани хатти ҳимоя ва дарвозаи дастаи равшани шаҳри Кӯлоб. аз дастаи душанбе 83 аз ҳайати эҳтиётии ин даста бозигари дигар омода шудааст барои ба майдон омадан ва ҳоло ҳамлаи навбатиро мебинем аз ҷониби футболбозони душанбе 83. имконият барои идома додани аксул ҳуҷум ҳаст аз тарафи футболбозони равшани шаҳри Кӯлоб. амирҷони фаррухзод метавонад ҳуҷумро идома бидиҳад. ӯ аз пой афтид. қоидаи бозӣ вайрон ҳам шуда буд, аммо тӯб дар назди пои футболбозони равшан аст ва онҳо метавонанд бозиро идома бидиҳанд. паси Сафар Каримов ба ақиб. дигар бора Сафар бо тӯб қарор дорад. далер Чолов натавонист ки ба тӯб соҳиб шавад, аммо Шодӣ метавонад ҳуҷуми дастаашро идома бидиҳад. Шодӣ инҷо қоидаи бозиро вайрон мекунад. аз ҳайати эҳтиётӣ таҳти шумораи 23 Хуршед Абдуллоев ба бозӣ меояд ва аз майдон
گرفته شد رقم 12 اعظم مرادov. بازی به خاتمه خود نزدیک است و فراموش نمیکنیم که بازی در نیمه جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان است. این دیدار که در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه جریان دارد. بازی اول است در این مرحله و بازی دیگر میان دسته‌های کوکتوش نویای رودکی و ارتش شهر دوشنبه برگزار خواهد گشت. اکنون دسته روشن شهر کلوب در بازی فینالی با غالب جفتی دسته‌های کوکتوش و ارتش رقابت خواهد کرد برای به دست آوردن جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان. دالر چالوف دیگر بار آماده است که برای با میدان برگردد و حالا با هجوم میروند فوتبالبازان دوشنبه 83. در نیمه دوم شماره حمله های این دسته خیلی و خیلی زیاد بود، اما اونها خوب نتوانستند از فرصت های خوبی خود تا همین لحظه استفاده برند. تو به دست محافظتگری روشن بر میخورد، به دست مظفر نظرov و بازم وضعیت استانداردی است برای فوتبالبازان دوشنبه 83. تا یک اندازه دان و ادمون فعالی کرد تا اینکه هجوم انجام بدهد. یاویس پارورانت در نزد توپ قرار دارد لیگانر و او میتواند ضربه زند از این موقع. ضربه به داخل جریمه گل، بازم دروازه‌بان ریزویف توپ را به دست خود میگیرد. رستم ریزویف در همین دیدار گرچند حالتهای خوفناک اونقدر زیاد نبودن برای او، توانست که خیلی استوارانه عمل کند در داخل جریمه‌گاه خود و حالتها رو یک یک برطرف کند. لوک لیانل خود بازی رو ویران نمود. در رفتی هجومی دسته خود از احتیاطی دوشنبه 83 بازم بازیگر دیگر آمادگی دیده ایستاده است برای به میدان آمدن و این آخرین فرصت های فوتبالبازان دسته است که در میدان همچون البته در رقابت بر مقابل دسته های دیگر گذرانند. تو غازی موسیم حالا هجوم نوبتی دسته روشن و ادامه می‌یابد حمله. ضربه از مسافه خیلی دور و می‌بینیم که چی طور در اولین راسیشش ضربه میزند حمایتگر حسن رستمov. تحت شماره 9 حملهگر دالر ریزویف از احتیاطی دوشنبه 83 به بازی خواهد آمد و او عوض میکند. دالر امام نظرov تحت شماره 18 فوتبالبازی خط حمایه رو به جای حمایتگر هجوم کننده به بازی میآورد سرمربی دسته طاهر مومینوف. ضربه به داخل جریمه گاه، اما خط دفاعی دسته روشن با بازیگران قامت بلندی خود موفق است که این ضربه ها را برطرف کند. لوک لیانل جایش کرد در برابر رستم، اما او به توپ رسیدن نتوانست. خود بازی ویران کرده شد
ва тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи душанбе 83 ворид карда мешавад. Рақами 18 аз майдон гирифта шуд. далер Имом Назаров ҳимоятгар, ба ҷои ӯ ҳамлагар ба майдон омад. рақами 9 далер Ризоев. қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад дар нимаи майдони душанбе 83. бозам як имконияти дигар аст барои футболбозони дастаи душанбе 83 то ин ки ба задани гол даст ёбанд. ҳадди голи дуюм. ҳоло зарба ба дохили ҷаримагоҳ буд ва футболбози дастаи Равшан ин ҳолатро бартараф кард, аммо хеле хавфнок барои дарвозабон Рустам Ризоев буд. ҳатто наздик ба гол ҳам буд ин ҳолат. Ҳасан Рустамов тӯбро аз майдон зада берун кард. зарба ба дохили ҷаримагоҳ дигар бора дарвозабон аз пой меафтад, аммо ӯ тавонист ки тӯбро бозам бо дастони худ зада аз майдон берун намояд. вақти асосии бозӣ ба хотимаи худ наздик аст ва албатта довари марказ чанд дақиқаи дигарро илова хоҳад кард. ҳоло яке аз ҳимоятгарон аз пой афтида буд, дигар бора ӯ ба по бармехезад. офсайд ба қайд гирифта шуд аз ҷониби кӯмакдовар. футболбозони душанбе 83 дар хати ҳуҷум қарор мегиранд, вале боз замонҳо муваффақ гашта натавонистанд ки ба ҷаримагоҳи рақиб наздик шаванд. акнун ба ҳуҷуми ҷавобӣ гузаштани футболбозони Равшан ҳам то ҷаримагоҳи дастаи душанбе 83 намеравад, давом намеёбад ва тӯбро аз даст доданд онҳо дигар бора. дастаи Равшан мавсими дар пеш истодаро дар лигаи якуми мамлакат хоҳад гузаронд. гуфтем ин чизро ва ин даста барои роҳхат ба лигаи олии мамлакат тамоми қувваи худро сарф хоҳад кард барои ба даст овардани роҳхати мавсими ояндаи лигаи олии мамлакат. ҳамзамон дастаи душанбе 83 акнун дар ин мавсим дар лигаи олӣ бозӣ хоҳад кард дар баробари дастаҳои Файзканд, Локомотив Помир, Истаравшан, Куктош, Хатлон, дастаи Артиш, Гартадаст, Хуҷанд ва Истиқлол. аммо ҳоло мебинем ки дастае ки дар лигаи олӣ иштирок хоҳад кард ин мавсим аз дастаи лигаи якум шикаст хӯрда истодааст. Сафар Каримов каме осеб мебинад, аммо ӯ метавонад бозиро идома бидиҳад. вақт ба анҷом мерасад ва довар 4 дақиқаи дигар илова мекунад ба вақти асосии бозии дастаҳои Равшану душанбе 83. аксулҳуҷуми навбатии дастаи Равшанро мебинем. 4 нафар дар хати ҳуҷум ҳастанд, метавонанд ин ҳамларо хавфноктар аз ин идома бидиҳанд. футболбозони дастаи Равшан
Саидамири Саидаҳмад он қадар паси хуб надод ва тубраза зодан футболбозони Равшан. ҳоло бошад паси Хуршед Абдуллоев ба самти лук Леонел он қадар хавфнок ҳам набуд. Хуб, футболбозони Равшан танҳо кореро хоҳанд кард ки вақт пушти сар шавад, гарчанде хеле кам аст. ҳоло қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар маркази майдон ва дар ин мавсим, яъне қабл аз мавсим дар ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон Равшан акнун аввалин дастае шуд ки ба финал баромад ва ҷуфти дигар дастаҳои Куктоши Новияи Рӯдакиву клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиа баъди ин дидор баргузор хоҳанд кард бозии худро, яъне бозии дуюми даври нимниҳоиро ва хуб баъдан маълум хоҳад шуд рақиби дастаи Равшан дар финали ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон. бозии финалӣ санаи 1 март баргузор хоҳад шуд миёни дастаҳои Равшан ва ғолиби ҷуфти Куктошу Артиш. бозам яке аз бозигари дигари дастаи Равшан аз пой афтидааст. зарба ва дохили ҷаримагоҳ. фурсати зарбазанӣ аст ва бисёрам зарбаи қавӣ аз масофаи хеле ва хеле дур ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев, аммо ин дарвозабон дар ин дидор ҳамаро қоил кард. бисёр зебо амал кард ва баргардон зарбаи задаи бозигар таҳти шумораи 21 Меҳроб Аземовро. голи ягонаи дастаи душанбе 83-ро дар ин дидор Парвиз Ҳомидов зад ва аз ҳайати дастаи Равшан бошад 2 дафъа Наврӯз Рустамов, як маротибаи дигар Саидхони Амрохон ки баъдан аз ҷониби сармураббӣ аз бозӣ гирифта шуда ва ҷои бозигари дигар ба майдон омад ва голи сеюмро буд, агар хато накунам аз зарбаи 11 метра Музаффар Назаров зада буд. ва ҳамин тавр ҳисоб 4-1 бозии аввали даври нимниҳои ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом мерасад. ҳоло садои штаки довари марказ Гулмуроди Саъдулло баланд мешавад ва мо шумо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дар бозии аввали даври нимниҳои ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон як бозии бисёр ҷолибу диданиро ҳам дидем. умедворем ки ҳардуи ин даста дар бозиҳои миъмадаи худ бахусус дар мавсиме ки дар пеш доранд бозии хуб нишон медиҳанд ва ба натиҷаҳои хубам даст меёбанд. Иномиддин Аҳмадзода ва ҷамъи ҳамкорони техникиамон дар хидмати шумо будем ва ин гузоришро пешниҳоди шумо кардем. Сарбаланду пирӯз бошед.